ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир боз ҳам аз ин магазини рақами 48 як навор пешниҳоди шумо мегардад аз анами борои 50 сомона. Бори дигар суроғашона такрор мекунам. Даромадгоҳи рақами 11 тарафи Тиллобозор, ами даромадгоҳи рақами 11 даромадед якум ряди магазинои шишагӣ мешавад. Магазини рақами 48 ина мисол ина инҷа магазиноян. Ина магазин рақами 48. ҳамаи либосошон арзон борои нав бисёр омадагиай. Ина бинед. Чанд яно? 50 сомон ами бодико. Эзорча боди 20 сомон. Ҳамино? Эзорчаи холӣ дора? Эзорчаи холӣ 20 сомон. Ина дора ки бодико ина хеле дора 20 сомона. Баъд эзорчаи тоқагаям дора 20 сомони. Ина борои куҷо? Борои гуанҷо будай? Ина бодико 50 сомон. 20 сомон, ана ино 50 сомони. Вазиҷа да бор бисёр омадагиай. Аз сабаби имрӯз якшанбе одам бисёрай. ҳар якташа нишон додан намешава борора. Барои аввал ба ҳар ҳол ма шуморо мехоҳам нишон диҳам ки борои нав омадагиай. Метавонед биёед бинед ина пиракора бинед чӣ хушрӯ 50 сомон. И двойкая ё тройка? Ҳа, шапкачам доштай тройка 50 сомон. То чанд солара? То якним солара размер доштай. Хулоса ҳамаи ҳамино 50 сомони. Ини ё чи? Анамино ҳамаш 50 сомон. Дӯстони азиз, бози бо сай мекунем, нишон метем. Ина тамошобинони азиз, ҳамаи ҳамино 50 сомони. Иҷада бо ҳастанай хеле. Ино 50 сомони будай. Най двойко. Ино бори Ӯзбекистонан ба фикрама. 50 сомон двойка то 7 солара размер ҳаст. Ина ин тараф ҳам нишон мете. Иноям 50 сомони. Бачагӣ дора, духтарӣ дора. И киртача худаш тоқа ё ягон чи дора? Ҳа, киртаву эзор диде 50 сомон барои духтарако. Ҳа, бачагирам нишон тер. Хулоса ҳам духтарона ҳаст, ҳам бачагӣ. Шумо метавонед омада бобинед. Ай қайр, ина эзорчаҳо хушрӯ. Эзорчакои тоқа чанд сомон? 20 сомони. Ина инора бинед, 20 сомони. И то якним солара размер ҳаст. Ё 50 сомон. Диде? Ана двойкаам хушрӯ 50 сомон. Ана микмалса бинед чӣ фасонча то 7 солара размер доштай. Ишама ҳамин нарх 50 сомон. Сифаташ хушрӯ. Аз ин чанд ранг доран. Бо омадахтон мустақилона аз наздик бинед ки чӣ рангош ҳастай. Дидед? Ана вай микмалс чи ай? Не, ина ин сирхай ку. Хушрӯ тофтастай ҳози вайошам нишон метем. Мебинем ку бо чӣ овардаги ҳастан. Чӣ хеле гуфтам эзорчаҳои тоқа доранд 50 сомон. 20 сомон эзорчаҳои тоқа. Ва бо ҳастан ин намуд комплектҳои боз нишон додам 50 сомони. Як маротибаи дига такрор мекунам. Даромадгоҳи рақами 11. Бозори Корвони шаҳри Душанбе. Даромадгоҳи рақами 11. Магазини рақами 48. Якум ряди магазинои шишагӣ да ин ряд қарор дора. Дар иҷа ҳози як маротиба нишонтон дидем чӣ интихоб бисёрай. Ҳамаи ҳамино комплект 50 сомон. Чӣ духтарона, чӣ писарона ҳамаш ҳастай. Бори нав омадагиай. Ай размер дора ё киса? На. Бори новинка. Инам ҳама хел. Двойка 50 сомон будай. Ози агар шавад тарак даромада тамошо мекунем. Мебинем кани чӣ бобор ҳаст. Шумодаям ай нишон метем. Инҷа ячи блестящий тофтеста. И двойка боша. Не розови доштай. Худаш тоқай ба фикрами 50 сомон ина. Нам хелиё.
دیده اینا خوشرو 5 سومونی دیده بچگی هم هست دختری هم هست اینا بچگو نوی فصل دوی فصل خلاصه دوستان عزیز کودکانه برای تو همه 2 ساله 3 ساله را بهت انتخابش بسیاره 6 ساله 7 ساله در موردگان کمتره کم باشد لیکن به هر حال هست هم دختریش هم بچگیش نه خلاصه دوستان عزیز بیایید بینید از نزدیک ما باشد یگان روز دیگر اومده با یک تبعیده خوش رو شما نشان میتیم